Ассалому алейкум ба ҳама нафарое ки канали моро дастгирӣ мекунед, тамошо мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет мехарем. Боша ҳамавақт ҳаматон сарбаланди Хонаобод. Аэропорти Дамадедвада қарор дорем. Рости дар ин видеомон гуфтам гапо ки як коре ки пассажирмон қатъи шидагиай хостем шумода нақл кунем ки бисёриҳо мегӯянд ки ай программа харем арзонтара ё мисол барои чи ай шумо қиматтара ва ҳамин видеода ҳамеша шумода мефаҳмонем ки мисол ҳамин бародарда чанд қапеш билета харидабдем ака 23 моҳи май да билети Дамадедва клуб чанд харка 6000 харидабдем. Бояд ки дина парвоз мекард ва омад бигем ки рейсш соати 12:50 парвоз буд ва соати 10 мондан авиакассамон моро хабардор накард, моро ира хабардор накардем, опоздат кард, билетш сух бигем. Дер карда Уралкомпания дар ин ҳолат возврат надорад. Ва бигем ки ай сари нав дастрочна билети навш харидем ки дина барои имрӯза харидем. Москва клуб дастрочна 15000 рубл. Барои ҳамон нафарое мега ки ай шумо мисол чӣ хубӣ дорад, дар ҳолате ки билета мегирен мисол Somon Air боша возврат дорад. Просто мегӯянд намерам 75% возврат мешавад. Дар ҳолате ки рейс отмена мешавад ё ки сразу ягон рейси дигар оформид мекунем ё ки мисол пултона возврат мекунем. А программае ки мегиред чене як моҳ то 3 моҳ возврат мешавад. Ва акаҷон мисол ҳаминҷада аввал салому алейкум. Я салому алейкум бекини ака. Салому алейкум. Ва халқи тоҷик ва халқи моро тамошо мекунед. Бештар бештар акаҷон барои ки микрофонро нагирифтам камтарак пастара ё. Одамое ки халқи ки бародарое ки хоҳарое ки моро тамошо мекунанд. Наму ка блог билет гирифтем. Я рӯз дига истоя. Я рӯз дига хай дар ҳамин аэропорт дар задеш кашидем. Яки хай қан шабзана ка блог одами надёж ниае. Боша акаҷон. ҳамат бачаҳо ҳамин Абдулло ягон кас бе ягон бале бо хидмат гуфтам я биём ки якай халишидагай хела дили дураф гуфти қиматтарам боша ҳеҷ чӣ надорад надёж ниае. Агар ки хеле чӣ боша агар ҳамин возможност 100% чӣ боша. Бале акаҷон ҳамиҷадаем шукри Аллоҳ мисол ҳаракат мекунед. 100%. Бале любой хел мегзара мерае. Бале акаҷон ба чӣ хелай проверка документ ака? Проверка документ нестай тенҷай. 100% спокойно биёям бигардам. Ма тенҷай ягон проверка нестай. Барои бори озод гаштест намедонам. Барои бори зиёдтӣ Уралкомпания то 20 кило як тай дигам ки то 20 килои дигара 3000 рубл меспорем бигем. Хай боқӣ паноҳи Аллоҳ ягон хафагӣ нестай ака мисол ки як рӯза дерш кашидӣ. Не ягон хафагӣ нестай. Боши ака. Дар паноҳи Худо боши. Гап нестай иншаллоҳ ҳозир таваҷҷӯҳ мега я пасадишин тамишон медоди ки баъзеош бо бовар намекунам мега реклама кардистай. Не гузаште иншаллоҳ ҳозир тамошо мекунем. Боше ҳама вақт сарбаланда Хонаобод номеро дар комментария ҳастад. Занг мезанед ҳаракат мекунем ки билетотро арзон бигирем. Апо, хоҳаро, додаро, падаро, модаро ҳамин ака Абдулло одами надёж ниае. Ҳама вақт чӣ накунем, ҳама ҳамин поддержка кунем, билет ҳамин ака бигирем. Гап нест. 15000 сохтаем бо худованд туриш мекунем. Гап нест ака. Зинда бошед. Боше ака, гап нест.